ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домтиҷе Нӯймар шаҳром. Айни замон дар Зарафшон ҷойгир ҳастем тамошобинони гиромӣ. Аз ин тараф ҷои канечкаи автобусҳо, дар он тараф сафоротхонаи Амрико, болотар равем аллакай. Ҷои таксиҳои Душанбе, Ҳисор, шаҳри Нав Регар мешавад. Худи бинои имрӯзамон тамошобинони гиромӣ иборат аз 14 ошина мебошад. Хонаи имрӯзамон дар 13 мошина ҷойгир аст. Трезош раҳи калонро нигоҳ мекунанд. Назди маркази савдои Анор. Марҳамат, бисёр бад гап намезанем. Рафт. Марҳамат дӯстони азиз. Бино аз тарафи внутрини двор. Дар ин ҷо тамошобинони гиромӣ трубаҳои отопленияро гузарондестанд. Хона ба наздикӣ соҳиби отопление мешавад, отопление мегузаронанд. Мана ҳамин подъезди хона мебошад. Чипхатия дари подъезд, дари лифтам чипхатия. Инҷо дӯстони азиз манзара мебошад ки аз балкони лестничный площадкаи подъезд дида мешавад. Дӯстони гиромӣ, як манзараи зебо, манзараи шаҳр. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯши духонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 13 ошинаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошина иборат мебошад. Хона падъабои таъмир аст. Дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳамом, ҳоҷатхона алоҳида мебошанд. Дӯстони азиз, ва ошхона треза дорад, балкон ҳам дорад. Дӯстони азиз, ва дар ин ҷо як коридори калон. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Ин ҳуҷраам балкон дорад. Чӣ хеле ки мебинед, хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Яъне баъзе чизҳош меистад, баъзе чизҳоша мебаранд. Дӯстони азиз, дар ин ҷо як балкон аст. Тамошобинони гиромӣ, трезаҳои хона тарафи раҳи калонро нигоҳ мекунанд. дӯстони азиз, дуюм ҳуҷра аз дарун мана ҳамин гуна мебошад. Треза дорад. Дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳамом, яъне ванна, ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. ин ҷо тамошобинони гиромӣ, кухни, яъне ошхона. хона бо барқ ва об таъмин аст, доимӣ мебошанд. Дӯстони азиз, ва кухни як балкони калон дорад. трезаҳои хона тарафи раҳа нигоҳ мекунанд. Дӯстони азиз, дар он тараф ҷои канечкаи автобуси 8, дар ин тараф дарвозаи Ҳисор. ҳуҷҷатҳои хона шартнома мебошанд ва нархаш 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастанд. рақамҳое ки охирашон 7911 мебошанд. ватсап доранд аз номи канали Домтиҷе. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва иваз ҳам мешавад бо як хонага болои пул дода шавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.